ва якшанбе анҷом дода мешаванд. хубтар барои шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон не ғам наметиҳанд, лекин мушкилиш ҳамин мебошад ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк монданам фаромӯш накунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмидан ки патенти шумо аннулировать шудагӣ ҳаста ё ин ки не, аз сабабе ки уведомления равон намекунед, бисёр вақт патентҳоро аннулировать мекунанд. барои чиза аниқ кардан номери WhatsApp да бинависонед, проверкаи патент мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: ширкати ҳавопаймоии Togic Air аз кушодани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни Душанбе Кӯлоб ва Душанбе Панҷакен хабар дод. ба гуфтаи ширкати Togic Air, парвоз миёни Душанбе ва Кӯлоб ҳафтаи 3 маротиба рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе анҷом дода мешаванд. парвозҳои аввалин аз Душанбе ба Кӯлоб рӯзи 15 январ ба назар гирифта шудааст. ба иттилооти манба, нарх ин масир 300 сомонӣ мебошад. вақти парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб соати 9 саҳар ва аз Кӯлоб ба Душанбе бошад соати 10:00 оғоз мегардад. рӯзҳое ки мо ном гирифтем, бародарони азиз, ана ҳамин рӯзҳо парвозҳо миёни Душанбе ва Кӯлоб дар як ҳафта 3 маротибае сурат мегирад. парвозҳо дар хатсайри Душанбе Панҷакент Душанбе ҳафтаи 3 бор рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе сурат мегирад. аввалин парвоз аз Душанбе ба Панҷакент рӯзи 14 январ дар назар буд. ин масир 400 сомониро дар бар мегирад. вақти парвоз аз Душанбе ба Панҷакент соати 9 саҳар мебошад ва аз Панҷакент ба Душанбе бошад 10:30 ба назар гирифта шудааст. парвозҳо ба ин ду масир бо ҳавопаймои AN28 ба анҷом расонида мешавад. яъне ки ин ҳавопаймоҳои хурд мебошад. бародарони азиз, ширкати ҳавопаймоии Togic Air дар назар гирифт ки бо Кӯлоб ва бо Панҷакент аз шаҳри Душанбе парвозҳои худша роҳандозӣ кунад ва боз ҳарчи зудтар ва ҳарчи хубтар барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хизматрасониҳо роҳандозӣ мекунанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. барои шумо границаи Қазоқистон рафтан дар кор бошад, барои пересикат кардан рақамҳое ки рӯи экранда меброяд занг бизанед. одамои боваринок шуморо аз зари хонатон меоянд, мегиранд. дилшод эмомов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегам прописка яксола мешавад, яъне ки регистратсия кардана дар назар дошта бошед. агар ба мисли ҳамун пештарай дар ин мавзӯъ ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шудагӣ нестед. ҳасанзода нависонда: як савол будака, ответ медодем. ма рӯзи сентябрда Москва омадам, документ накардам. метонем Тоҷикистон бирем? ягон моҳ бас гашта омада метонем. барои шумо муҳлат додагӣ ҳастанд, махсус касое ки беҳуҷҷат мебошанд дар Федератсияи Русия. бигем шанси хубе ки аз Россия берун бироед ва сари нав бидроед документ кунед. Саиҷон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман возвращение на родину гирифтам, ба қарибӣ ватан мерам. дар аэропорт ғам наметиҳанд? не, ғам наметиҳанд, лекин мушкилиш ҳамин мебошад ки шумо бо тариқи автоматӣ аллакай депортатсия мешавед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ман паспортна гум кардам, бояд ба куҷо муроҷиат кунам? дар ҳолате ки шумо берун аз кишвар қарор доред ва шиносномаи хориҷиро гум мекунед, яъне ки загранпаспорта, ба наздиктарин коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр метавонед муроҷиат кунед ё ки ба сафоратхона рафта муроҷиат мекунед. тошуф нависонда: ассалому алайкум, ман 20 сентябр хона омадам аз Россия. номи ман дар спискаи 120,000 ҳаст. ман метавонам ҳозир рафта ба Россия. ФСБ тоза аст, штраф надорам, депортатсия ҳам нест. бале, метавонед ки сафар кунед озодона. вақте ки шумо аз сари нав ба Федератсияи Русия ворид мешавед, ҳамин ки ҳуҷҷатҳои худтона дуруст кунед. регистратсия, патент, трудовой договор, чизе ки барои муҳоҷир лозим мебошад, ҳамро дуруст тахт кунед, ягон мушкилӣ намешавад. Фарух нависонда: салом акаи Сорбон, мара то 2028 депорт карданд. ман дар Тоҷикистон ҳозир рафтан метавонам? не. вақте ки муҳлати депортатсияи шумо ба охир ки расид, баъд метавонед ки сафар кунем ба Федератсияи Русия. Каримов нависонда: ассалому алайкум, созен тинҷен ака, ман патент кардам, якни моҳ кор кардам, аз Россия биромадам, баъди 3 моҳ биём патент кардам, метавонам? патент аннулировать шудагӣ набоша агар, бале, вақте ки шумо боз аз сари нав ба Федератсияи Русия сафар мекунед, метавонед ки ҳуҷҷат биспоред барои гирифтани патенти худтон.
як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Дар бораи хизмати ҳарбӣ видео накардӣ, чӣ гап шид? Худованд хоста бошад мекунем, пагоҳ ё рӯзи дигар дар бораи хизмати ҳарбӣ ҳамаша мефаҳмонем. Нафароне ки тамошо кардестем, бародарони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.